мусобиқаи байналмилалӣ барои дарёфти ҷоми Страже дар кишвари Булғористон яке аз чемпионатҳои қадимтарин маҳсуб ёфта, ҳамасола пайваста миёни мужзанҳои ғайрикасбӣ баргузор мешавад. Имсол мужзанҳои кишвари мо дар ин мусобиқа иштирок намуда соҳиби 2 нишони нуқра гардиданд. Асрор Воҳидов дар рақобатҳои вазни то 60 кг миёни мардон тавонист то рақобатҳои финалӣ барояд ва дар рақобати асосӣ бар муқобили мужзани Ӯзбекистон Абдумалик Халахов қуввозмоӣ намуд ва дар ин нерӯсанҷии мушкил ва ҳамзамон баробар доварон бартариро ҷониби мужзани ӯзбек доданд ва ҳамин гуна Асрор Воҳидов барандаи нишони нуқраи мусобиқаи Страҷа шуд. пас аз Асрор Воҳидов ҳамзамон мужзанбонуи кишвари мо Миҷгона Самадова, ки роҳхати бозиҳои Олимпии Париж 2024-ро дар даст дорад, ба майдони набард баромад. Миҷгона Самадова дар рақобатҳои вазни 57 кг баромад намуда, ӯ низ ба мисли Асрор Воҳидов то финал роҳ ёфт. Дар рақобатҳои вазни 57 кг мусобиқаи байналмилалии Страҷа дар Булғористон Миҷгона Самадова аз мизбони мусобиқа Светлана Каменова мағлуб шуд. Светлана назар ба Миҷгона қомати баланд ва daстони дароз дошт ки ва пайваста зарбаҳои худро ба рақиб мерасонид, ки ҳамин боис шуд то даварони гирди ринг бартариро ҷониби Светлана Каменова бидиҳанд. ҳамин гуна мунтахаби Тоҷикистон дар ин мусобиқаи байналмилалӣ фаъолона иштирок намуда 2 медали биринҷӣ ба даст овард.